Сарбаландӣ дар лабханда барои тамоми ҳаводорони Шермуҳаммади Ёвон ва хонумаҳо манзарат мепурсад, ки қиссаҳои мо рӯз то рӯз опасный ва серьёзный. Ин мужское қиссаҳои мо. Марҳабо, лайка фаромӯш наку сағра. Қисса дар бораи паррандаҳо. Дар Москва чемпионат мешавад барои проверки мокиёно. А Япония мокиён ҳамха мероя саҳна, ҳамха пар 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 када мепурсанд ша. Қане намоянда ай кадом давлат? Ай Япония. Қане бугӯ, ту чанд та ёбур дорӣ? 20-та. Ҳар рӯзе чанд тухм мекунӣ? 20-та. О, молодец, иам корнамояй, бигузар. Як тараф. Якти дига мероя. Шумо ай куҷо мешавед? Мо намояндаҳо ай Хитой. Қане гав зан ку хитоӣ, мокиёни Хитой, ту чанд та ёбур дорӣ? 30-та. Чанд та тухм мекунӣ? 60-та. Оҳ, молодец, молодец, и вообще корнамоӣ. Марҳамат, бигузар. Навбати Россия мешавад. Як мурғи задагӣ афгор ин ҳама хел пиҷила пиҷила мерои саҳна мероя, мепурсанд, ҳа, чӣ гап шид? Чанд та ҳилинайранг? Чанд та ёбур дорӣ? 20-та. Чанд та тухм мекунӣ? 25-та. Ту шарма намедорӣ? Инам намебинӣ дига давлатҳо чӣ хелай? Ту ба 20 ёбур дорӣ, 25-та тухм мекунӣ. Ӯ аҳволи туро бия упаковка намекунӣ, сирсиру даҳата упаковка намекунӣ. Як гуфтаи рафиқ судья, шумо пирхиро девонен чен? Гоҳ мегӯянд, мо гоҳ тухм мекунам. Кай мо успети усми лолов кадан мекунам?